як ҳафта аст ки донишҷӯёни шаҳри душанбе дар боғи истиқлолият барои тамрини карнавали наврӯзӣ гирдиҳам меоянд. бо ин ҳол нигарониҳои дар мавриди таъсири иҷрои ин тамринҳо ҳангоми дарсҳо дар ҳавои сард зери барфу борон матраҳ шудааст. алорағми ин ки масъулони роҳпаймоӣ ё ба истилоҳ маршировка иҷозаи наворгириро надоданд, муваффақ шудем аз масофаи дур чанд навор бигирем ва бо ду донишҷӯ ҳамсӯҳбат шавем. дар ин муддат шоҳиди ба мошини ёрии таъҷилӣ бор кардани ҷавоне шудем ки вазъаш бад шудааст ва ӯро ба шифохона интиқол доданд. як ҳафташу мо дар маршировка қарор дорем. аз соати 8 то соати 11 ин насиб то рӯзи 8 то 20 марта. Не, то рӯзи 8 гуфта буданд, хай чумам хеле гап хабара. ҳаво хунук, хай чихе кунем студентҳо маҷбуранд стипендия метанад тарафи чи маршировка. Стипендия се ва авқот ҷои хоб бекун. дастгиришон аз рӯи сатҳи олия 300 сомон сар як нафар. одамое ки маршировка доранд аз дарс озод. вазири маориф ва илми Тоҷикистон Саид Раҳимзода дар нишасти ахири матбуотӣ таъкид карда буд ки маршировкаҳо танҳо дар вақти берун аз дарс баргузор мешаванд. фақат донишҷӯёне ҷалб мешаванд ки берун аз дарс ҳатман баргузор мешавад, онҳо рафта иштирок мекунанд агар ҷалб шаванд, лекин гуфтам дарс ҳеҷ вақт канда намешавад. коргардони синамо Искандар Усмонов бар ин аст ки ин тамринҳоро тавре роҳандозӣ кунанд ки барои ҷавонон мушкилие дар раванди таҳсил эҷод нашаваду ба тандурустии онҳо зиён наорад. онҳо мутахассис бошанд, шояд қисман маршировкаҳоро дар ҷойҳои пӯшида гузаронанд. мунтақидон муътақиданд ки маршировка як ёдгорӣ аз даврони шӯравӣ аст ва бояд аз он даст кашид.